пайғамбари худо аз одаме нақл кард, ки Аллоҳро 500 сол сажда карда буд. 500 сол Аллоҳро сажда карда буд. ва вақте ки ӯ дар назди Аллоҳ рост шуд, Аллоҳи азза ва ҷалла ба фариштаҳо гуфт, ӯро ба биҳишт дароред бо раҳмати ман. ва одам гуфт, воу, эй Аллоҳ, ман ин пешниҳодро Аллоҳ қадр мекунам. ту гуфтӣ ки мехоҳӣ маро бо раҳмати худ дохили биҳишт кунӣ, аммо ман намехоҳам бо раҳмати ту дохил шавам. ман мехоҳам бо корҳои худам дароям. эй Аллоҳ, ман туро сажда мекардам 500 сол. 500 сол эй Аллоҳ туро сажда мекардам ва ман намехоҳам бо раҳмати ту дохил шавам. ман инро ба даст овардам, ман кор кардам. ҳар рӯз ман туро сажда мекардам. эй Аллоҳ, барои он не ки инҷо истода бо раҳмати ту дохил шавам. ман мехоҳам бо корҳои худам дароям. Аллоҳ мегӯяд, ту мехоҳӣ бо корҳои худат дароӣ? майлаш, бе ягон мушкилӣ ба Аллоҳи азза ва ҷалла ба фариштагон мегӯяд, тарозуро биёред. ва мегӯяд, 500 сола ибодати ин нодарамро дар як тарафи ин тарозу гузоред. ва гузоред, танҳо як раҳмати маро ки ба ӯ додам, неъмате ки ба ӯ додам, имконияти дидан бо чашм, танҳо ҳаминро, дигар ҳеҷ чизро, танҳо раҳмате ки ман ба ӯ додам, имконияти дидан бо чашмҳо, гузоред инро дар дигар тарафи тарозу. танҳо як раҳмат, қобилияти дидан бо чашм, вазнаш зиёд мебарад аз 500 сола ибодат. ва Аллоҳ ба фариштагон мегӯяд, инро гиреду ба оташи ҷаҳаннам партоед. танҳо баъд аз ин ӯ мегӯяд, эй Аллоҳ, илтимос, ман аз раҳмати ту розӣ хоҳам буд. ман аз раҳмати ту розиам, эй Аллоҳ. Аллоҳ ба ҳеҷ кас ниёз надорад, бародарони ман. раҳмати дидан. имрӯз мо фаромӯш кардаем. имрӯз мо фикр мекунем ки ман чӣ, барои дидан ба ман як ҷуфт чашм дар кор? Хато мекунед. барои оне ки миллионҳо дар ҷаҳон чашм доранду аммо онҳо намебинанд, ин Аллоҳ иҷозат медиҳад ки бинед. шумо фикр мекунед ки барои шунидан як ҷуфт гӯш дар кор? хато мекунед. барои оне ки миллионҳо дар ҷаҳон гӯш доранд дар сарҳояшон пайваста, аммо онҳо намешунаванд, бародарон, ин Аллоҳ имконияти шуниданро медиҳад. имрӯз ту фикр мекунӣ ки барои роҳ гаштан ба банд 2 по дар кор? хато мекунӣ. миллионҳо дар тамоми ҷаҳон по доранду роҳ гаштан наметавонанд. ин Аллоҳ, танҳо як Аллоҳ имконияти роҳ гаштанро медиҳад. Аллоҳ, ту не. Аллоҳ, ту не. Аллоҳ ба ту ниёз надорад, бародари ман. Аллоҳ ба ман ниёз надорад, ба мо ниёз надорад. ва мо бояд инро дарк кунем. барои он ки ақида, ту бояд донӣ ки дар вақти ибодат ҳама вақт фурӯтан бошӣ. ва вақте ки ибодат мекунӣ, ҳеҷ вақт фарқ накунӣ. ибодат ки кардӣ, ғурури худро нишон надиҳӣ. барои он ки ту медонӣ ки дар ҳама вақт ман касе ки ҳозир ҳастам, танҳо бо раҳмати ӯст. танҳо бо раҳмати ӯ ман касе ки ҳозир ҳастам, на ин ки бо сабаби кори худам. ва барои донистани амиқ, бо яқин, бо боварӣ ки Аллоҳ шоҳи шоҳон аст, ба ҳеҷ кас ниёз надорад. ӯ ба ҳеҷ кас ниёз надорад.